салом дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо нағз ҳастед. Худои шукр ки моям нағз гаштем. Хушомадед мекунам меҳмонои нав дар канали мо. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Баъд савол буд, амин саволро чанд кас дод, хостам ки амирӯз амин саволро ҷавоб диҳам ки ин духтари рус ки мо вақте ки дар Турция истироҳат мекардем, ҳамаи саволро дар ҳамуҷам додам ки ин ки ҳамроҳи шумо гуфта. Вай бега мешуд, як бозорча буд, бегаҳо мо прогулка мерафтем. Ҳамуҷам як турк пурсид ки шумо туркиед? Гуфтем ки не, мо тоҷикем. Ба чиз гуфти ха шумо тоҷик бошед, и духтар ки қити шумо? Ба ман гуфтам ки ман шӯхӣ карда гуфтам ки ман киём? Ман зани якумам гуфтам, аи зани дуюм, иям номаш Альфияе. Альфияем гашта гуфт ки ҳо маям зани якумай, ман зани дуюм. Гуфта ами шӯхӣ карда хандем. Ба гуфт ки бачаҳоай кияй? Ба гуфтам ки бачаҳоай ман. Хай вай мекардем. Бегоҳо ҳам тараф прогулка мерафтем ки шаварам қити бачаҳо пеш ами гап зада вай мекард. Мо ҳардумон рифоқати хай Альфия гап зада тамошо кардан мегаштем. Нигоҳ мекардем, уже ҳама бозор ҳами турко моро аҳамият дод нигоҳ мекардан, мегуфтанд ки нигоҳ кунед вай ки тоҷик ки фикр мекардан дар тоҷик вай кидай ду зан қити истироҳат кунӣ омада Турция вай мекарда. Баъд вай буда бо қити духтари рус қити Альфия бо як чи ҳамшидагия як историяи дига ҳамшидагия. Вақте ки ихай ёям дар Тоҷикистон зиндагӣ кардагиам, дар вилояти Ленобод, шаҳри Чикаловста. Хай баъди ҳамаи ҷанг буд куд, баъди ҷангҳо вай кардан омадан ҳами казан оилавӣ. Ба вай шуд Искандар майдар буд, мактаб фақат мегирифша вақтое ки ҳамаи чиз шанбеу бозор хонашон мебуша ба ягон ҷо тамошо мерафта. Ба як рӯзи чиз шанбе меоя мактаб мегириша ки я ҳансифуш мебина. Вай ҳансифуш Женя ҳамсояи мо буд. Ба чи бега намеём ки ҳамо чи Женя дар пеши дари ама ҳавли чиз куҷои зиндагӣ мекардем, ама площадкаи истодай. Ба гуфт ки чи ирӯз Искандара мактаб ки гирифт? Вай хокар ки зани кияй ҳевар ки гуфт ки ҳевар зан гирифтай? Гуфта ки ирӯз Искандар гирифтай. Ба гуфтам ки не чуа? Гуфт ки ирӯз гуфт ки як духтари вай карда, як духтар рус гирифта иша. Женя меги ки у Искандар ест русская сестра. Ба гуфтам ки не кияй? Хама гуфт ки баш мешоха русская сестра. Не ама мешоха. Гуфтам ки о бай духтари табоша. Қити ки Альфия фақат ами хеле чия ҳар хел историяҳо меша фақат ки шумо кияи фақат қити шумо мекарда гуфта. Ҳама ҷода мепурсам модам. Ҳози боша лоларама мехел мегира мегардонам, мегам ҳама аҳамият метиҳанд, мегӯянд ки ягон шӯи вай дорада тоҷикай вай гудак дига хелай худуш дига хел гудак вай чӣ мегӯянд сиёҳу худуш сафед. Мегам мадам аҳамият метиҳам фақат ами кору. И духтари чиз духтари тағои шаҳвармай. Ёям гуфтум ку баъди ҷанг ами чиз баъди ҷанге ки дар Тоҷикистон шуд, ба ҳамаҷода омадам ами казан дар ами казан мондам. Вақте ки моям омадем ҳава хонаи ҳами омадем, 3 рӯз зиндагӣ кардем. Ба хай хона ёфтем, рафтем хонаи ё хаям хел мо дӯсти моя вай буд. Ами хел мондагӣ як 2 сол пеш хай очаш дунё гузашт. Баъде ки ами хел шуд, баъде ки бо худуш тоқамон мо барои ҳамо чӣ мекунем? Акаш дига мамлакатда зиндагӣ мекунад. Барои ҳамин фақат қити моя ҳисоби ҷойги равем мо мекунем. Бе ягон праздников, бе ягон вай мегузарам. Мо дар дигар шаҳрҳо ҳамгонем ҳамро мо қитимо мегирем. Вақте ки агар кор надошта бошад вай кунад
отпуск мегирам ва солтурки мерам. Хайне михел духтари рӯз меша ва духтари тавои шаҳвар. Саволи ҷавоб додем. Иҷа як лаҳза Турция меша. Тамошо кунед. Хай то охири видео ҳамроҳи мо бошед. Раҳмат ба ҳаматон барои дастгириятон. Худоҳофиз. Дар куҷое бошед.